дар вилояти суғд рӯзҳои 16-19 март вазъи обу ҳаво ноустувор боқӣ монда бо рушди борон ва дар баъзе минтақаҳои алоҳидаи кӯҳӣ буридани жола низ дар назар аст. дар шоҳрҳои Хуҷанд, Душанбе, Чаноқ низ ҳавои номусоид ва хавфи фаромадани тарма пешгӯӣ карда мешавад. ҳамчунин дар баъзе минтақаҳои кӯҳӣ ва махсусан шоҳрҳои Айни, Панҷакӣ низ хавфи сар задани сел низ дар назар аст. дар ин бора аз раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гаражданӣ дар вилояти суғд субҳи имрӯз санаи 16 март ба мо иттилоъ доданд ки дар асоси барқияи телефонии кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва агентии обу ҳавошиносии кумитаи ҳифзи муҳити зистӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон санаҳои 16 то 19 марти соли ҷорӣ дар кишвар ҳавои тағйирёбандаи номусоид боқӣ монда дар баъзе ноҳияҳои водӣ буда ва доманикӯҳҳо борон ва барф, дар баъзе манотиқҳо борони бошиддат меборад. дар минтақаҳои алоҳидаи вилоят боридани жола аз эҳтимол дур нест. дар минтақаҳои алоҳидаи кӯҳӣ ва доманакӯҳии вилоят дар шоҳроҳи Айни, Панҷакин сар задани зуҳуроти хавфи сел ва дар шоҳроҳи Душанбе, Хуҷанд, Чаноқ хавфи фаромадани тарма боқӣ мемонад. бинобар ин раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гаражданӣ дар вилояти суғд аз ҳамаи шаҳрвандон эҳтиромона хоҳиш менамояд ки пеш аз ба сафар баромадан оид ба вазъи ҳолати роҳҳо бохабар бошанд, безарурат ба сафар набароянд, ҷони худ ва наздикони худро зери хатар нагузоранд, қоидаҳои техникаи бехатариро дар роҳ риоя намоянд. дар ҳудуди вилояти суғд аз рӯи иттилоъҳои расмӣ то ин рӯз дар ягон минтақа задани сел ба қайд гирифта нашудааст. кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гаражданӣ аз шаҳрвандон хоҳиш мекунад ки безарурат ба сафар набароянд. айни ҳол аз тарафи раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гаражданӣ дар вилояти суғд дар ҳама минтақаҳои хатарнок навбатдории шабонарӯз ташкил карда шудааст. ҳамчунин аз агентии обувшиносӣ ва маркази обувсанҷии вилояти суғд хабар доданд ки санаҳои 16 то 19 март дар вилояти суғд борони пуршиддат ва раъду барқ ба амал омада боридани жола аз эҳтимол дур нест. дар ноҳияи кӯҳӣ боридани борону барф пешгӯӣ мешавад. рӯзҳои 20-21 март ҳавои тағйирёбанда асосан бебориш ба қайд гирифта шудааст. бисёртар ба минтақаҳои ноҳияи ашт ба қайд гирифта шудааст, ноҳияи исфара ба қайд гирифта шудааст, ноҳияи кони бодом, шаҳри Хуҷанд ба қайд гирифта шудааст ки то санаи 18 март метавонад ки ин боронҳо давом кунад. фақат санаи 19, 20-21 март ҳавои тағйирёбандӣ бебориш пешгӯӣ мешавад. санаи 20-21 март ҳавои бебориш, асосан бебориш пешгӯӣ мешавад. дар ин муҳлат аз санаи 18 шабона метавонад ки ҳарорати ҳаво дар ноҳияҳои доманакӯҳ ба хунукӣ ба -1 то -3 градус хунукӣ ташкил гардад. дар ноҳияҳои доманакӯҳ бошад ҳарорати ҳаво ба 0 баробар мешавад шабона. дар шаҳри Хуҷанд шаҳри Хуҷанд дар водӣ медрояд, дар ноҳияҳои водигӣ медрояд. дар ноҳияи водигӣ метавонад ки ҳамон ҳарорати ҳаво шабона рӯзи аз 18 ва 19 март гузашта аз 1 то 2 градус гармиро ташкил диҳад ки ҳарорат аз ҳарорати будагӣ метавонад ки аз 8 то 12 градус паст ояд. ҳамчунин дар ин рӯзҳо дар минтақаҳои кӯҳӣ хавфи сар задани зуҳуроти сел боқӣ мемонад. дар ин рӯзҳои боришоти боронӣ бинобар ин агентӣ сокинонро огоҳ мекунад ки дар ин рӯзҳо муваққатан аз сафар ба минтақаҳои кӯҳӣ ва шоҳроҳҳо худдорӣ кунанд. гузориши Насибҷон Абуев ва Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоъоти хабар.